болои боми хонаи Дилором Роибова ба партовгоҳи деҳа табдил шудааст. Мегӯяд, мардум ба хотири набуди ҷои партовгоҳ худсарона партовҳои худро паҳлӯи болои хонаи ӯ мерезанд. شمال شب همش در درون خونه میریزم میرم علو میزنم همه هوای جمع گیر میکنم پگاهی میرم بو همون خیلی. дар ин деҳа беш аз 300 хонавода зиндагӣ мекунанд ва агар қисме ҳам инҷо партовҳои худро оранд, боқимонда партовҳои маишии худро ба дарё мепартоянд. деҳаи дуобаи ҷамоати чорбоғи ноҳияи Варзоб аз ҷумлаи деҳаҳое мебошад, ки назди соҳили Варзоб қарор дорад. ба гуфтаи сокинон, чун ҷое нест, партовҳоро дар соҳили дарё мегузоранд, ки тадриҷан ба дарё меравад. маъмулан ба оғози мавсими гармо аксари афроди истироҳаткунанда лаби рудхонаи ноҳияи Варзоб истироҳат мекунанд. сокинон мегӯянд, саҳми истироҳаткунандаҳо ҳам дар олуда кардани дарё кам нест. дар як санҷиши мақомот дар ин маконҳо чандин ҳодисаҳои вайрон кардани қоидаҳои ҳифзи муҳити зист ва олуда кардани дарё ошкор шудааст. қисман партовҳои пластикӣ баъд аз обҳои нӯшида мисол дар ҷои номаям пахта шуда салафони полиэтилени ҳамқи камдои нисбати якчанд истироҳатгоҳ корҳои фаҳмондани чигзана нисбати камдои ҷойшта хай протоколҳои вайронкунии маъмулӣ тартиб. дар ҳоле ки мақомот аз ҷаримабандии сокинони соҳибони истироҳатгоҳҳо хабар медиҳанд, худи соҳибони бӯстонсароҳо мегӯянд, мардуми истироҳаткунанда фарҳанги тоза нигоҳ доштани муҳиту обро надоранд ва ҳам обро ронандаҳо ифлос мекунанд. аз ҳамон шоҳроҳ сар мешавад. ҳамон нақлиёте ки мегузарад ҳам меваи аз ҳамонҷо мепафтӣ мешавад. барои ин нигоҳ доштани мо қувватамон намерасад чест. ҳамин шоҳроҳ нигоҳ кардам. я ман худам ҳастам қариби 2 километр тоза мекунам шоҳроҳша. як мушоҳидаи мо нишон дод, ки дар бархе аз ин маконҳои истироҳатӣ қуттиҳои партов вуҷуд надорад. ба партовгоҳ табдил шудани як гӯшаи дарёи Варзоб дар шабакаҳои иҷтимоӣ ҳам роҳ ёфт, ки боиси баҳси корбарон ва интиқоди онҳо гашт. суратҳои ифлосии мисол рафтани партовҳо дар дарёи Варзоб дар якҷоягӣ тибқи сипориши гурӯҳи кори мисол милитсияи экологӣ якҷоягӣ рейди фаврӣ гузаронида шуда. бунёди партовгоҳ дар назди дарёву соҳили рудхонаҳо манъ аст, чун боиси паҳн шудани ифлосиву бемориҳои сироятӣ мешавад, вале мардум мегӯянд аз ночорӣ ин корро мекунанд. расмӣ дута партовгоҳ дорем. дар ҳамин деҳаи дуоба мо дута вози партовгоҳ дорем. не ки дута барои мо ками камай. мо да минимал набояд 5-та 6-та бошад. ки то ҳар як кӯча давад ки ман дута партовгоҳи расмӣ дорам. Варзоб яке аз сарчашмаҳои аслии таъмини садҳо ҳазор сокини шаҳри Душанбе бо оби нӯшиданӣ аст.